درودی به پایان شنونده های عزیز. ما تصمیم گرفتیم که سفر سیاحتی کنیم. این حال در فرودگاه ونوکوی شهر مسکو قرار داریم و بعد چند دقیقه پرواز ما به طرف کراسنودار قرار می گیرد و همین را قید کردنی هم که هوای کراسنودار یعنی کراسنودارسکی کرای به هوای توجیکستان زیاد مانند است. برای همین تصمیم گرفتیم به کراسنودارسکی کرای رفته کمی سیاحت کنیم و از جایهای تاریخی آنجا با خبر شویم و زیاد آسایشگاه های زیاد دارد کراسنودارسکی کرای، یعنی کورورت های زیادی دارد به نهایت زیاد در هر یک ناحیه و شهرهای همین کراسنودارسکی کرای آسایشگاه ها کورورت های زیاد است و آبهای مینرالی فایده‌ناک دارد، آبهای معدنی دارد و لای طبابتی دارد. گریاز میگویند وای لای به تمام پوچه درد میان درد فایده داشته است. برای همین رویم از پیش بینیم، سیاحت کنیم و غیر این همین رو گفتنیم که هوای کراسنودارسکی کرای از هوای مسکو و ولایت مسکو از زمین تا آسمان فرق دارد. روزهای اخیر در ولایت مسکو زیاد باران بارید، یعنی که همین ماه ایول بسیار وقت باران بارید. همین تابستان با باران سپری شده ایستاده است. نه همه وقت تابستان ها چنین میشد، اما این تابستان زیاد بارش شد، باران بارید. و همین رو گفتنیم که به همه ما معلوم است در اساس همین پاندمی توجیکستان رفتن کمی مشکلات است، یعنی که عین حال همون پاندمی وجود دارد در بسیار جاها. از این رو تصمیم گرفتیم به کراسنودارسکی کرای رفته استراحت کنیم، از آبهای فایده‌ناکش استفاده بریم، در هوای تازه‌اش سیاحت کنیم. طیاره ما سمالیات ما پرواز میکند از مسکو تا کراسنودار 1 ساعت و 40 دقیقه است. автобус هم میآید از مسکو، قطار پاییز هم میآید، اما ما با طیاره با سمالیات رهسپار شده ایستاده ایم.
ҳаво абрнок дар Москав, аммо бориш нест то ҳозир. гоҳе гарм, гоҳе хунук. парвози мо сар шуд ба тарафи Краснодар, шаҳри Краснодар. дар Русия аз ҳама ҷойи гармтар, иқлимаш баробар ба ҳамин Точикистону Узбекистон монанд, ман ҳамин Краснодарский край аст. бениҳоят иқлимаш, ҳавояш монанд аст. мана мо парвоз кардем аз шаҳри Москав ба тарафи Краснодар. дар Краснодар ба ҳамаи шумо маълум аст, ки яъне Сочи гуфтанӣ шаҳр ҳаст. ҳама гун медонед, аз солҳои пешин ва қадим, давраҳои шӯравӣ, ҳатто мардум аз тамоми ҳамин дунё ба ҳамин Сочи барои истироҳат меомаданд. аз Тоҷикистони мо низ давраи шӯравӣ буд, аз тамоми корхонаҳо роҳи гон бепул роҳхат медоданд, путёвка медоданд, ба ҳамин Сочи барои истироҳат меомаданд. муддати 15 рӯз, 20 рӯз роҳи гон бепул. ва дар Краснодарский край Сочи ҷои истироҳатгоҳҳои хуб дорад ва Анапа бениҳоят осоишгоҳ ва истироҳатгоҳҳои хуб дорад ва дар лаби баҳри Сиёҳ аст Анапа. ва Қрим ҳам бениҳоят наздик аст. як хато накунам, аз ҳамон Краснодар мумкин ки 100-150 километр бошад. мана бинед тайёраи мо парвоз кард, самолёт парвоз кард, ба баландӣ рафт. чӣ қадар ҷангалҳои калон аст, аз боло бинед бениҳоят ҷангалҳои калон ва заминҳое ки аҳамияти чӣ қадар киштукори хуб кардаанд. дар Краснодарский край аз сабабе ки ҳавоаш бениҳоят хуб аст, зиёд чиз, масалан гирем биринҷ, шолӣ, ҷигорӣ, гандум, гречка ва ғайраҳо бениҳоят ҳосили хуб медиҳанд, аз сабабе ки ҳавои хуб дорад. чӣ қадаре ки заминҳои калон ҳам дошта бошад, бинед ҳамаи заминҳоро бо маврид истифода мебаранд. яъне ки бисёр ҷо хонаҳои истиқоматӣ, ҳавлиҳои истиқоматӣ, биноҳои баландошиёна ки дар баъзе ҷоҳош дида мешавад. ҳоло киштукора бинед, заминҳо ниҳоят зиёд киштукор карда шуданд, ҷангалҳои калон.
тамоми заминҳои ҳамин Русия ба маврид истифода бурда мешаванд. Як ваҷаб заминаш беҳуда хоб нест. аз боло менигарӣ ба монанди як қолин аст. заминҳоро бинед. бисёраш хоҷагии деҳқониянд. истифода мебаранд мардум. андози замина месупоранд, ба давлат налог андоз месупоранд. аммо маҳсулоташро мефурӯшад, фоида мебинад. ҳам серию пурӣ, ҳам ҳамун хоҷагидор фоида мебинад. зиндагиаш хуб мешавад. ҳам бюҷаи давлат пур мешавад. яъне андоз месупорад, налог месупорад. бинед чӣ қадар заминҳо ба монанде ки шахмат нақша кашидагӣ бар ин. ҳаваси кас меяд ҳамин заминҳоро дида. самолёт гоҳ баланд, гоҳ поёнтар, баъзан ҷо шамоли сахт мешавад, меларзад. насиб дар фурудгоҳи шаҳри Краснодар бояд фуроем ва ба тамоми гирду атрофи ҳамин шаҳри Краснодар шаҳрҳо ва шаҳрчаҳои майда ҳастанд. ҳамаи онҳоро насиб боша назар мекунем ва насиб наздики баҳри Сиёҳ меравем, яъне Чорни море. ва ман куҷо ки равам, дар кадом шаҳре бошам, дар кадом ноҳияе бошам, ҳатман навор мегирам ва дар видеоҳои минбаъда ҳатман мепартоям дар ютуб, то ки тамошо кунед, ҳаловат баред ва заррае ҳам бошад, мумкин фоида расад. ҳастанд нафароне ки аз ҷиҳати саломатӣ мехоҳанд ба ҷое раванд ки фоидае бинанд. ҳамин лое ки дар ҳамин Краснодарский край дар баъзе осоишгоҳ яъне курортҳояш ҳаст. бениҳоят мегӯям барои почадард ва миёндард, остихандроз фоидаи бениҳоят калон доштааст. ва обҳои минералишам зиёд фоида доштаанд ба бемориҳои узви дарона, ба меъда, ба рӯда ва ғайраҳо. заминҳоро бинед чӣ қадар заминҳои калонанд. агар аз поён бинем, аз боло ки бинем майдатар метобанд. барои ҳамин ман имрӯз тасмим гирифтам ҳамин
видеора тайёр кунам. Яъне ин қисми як аст. Насиб ба куҷое ки сафар кунам, дар кадом лаҳзае ки бошад, ман ҳатман ба навор мегирам ва бо дӯстонам равон мекунам. яъне ки ҳастанд нафарое ки мехоҳанд ба чунин ҷойҳо омада истироҳат кунанд, ҳаловат баранд, саломатии худро барқарор кунанд. ва ҳамин дар пеши баҳр истодан, зиндагонӣ кардан бениҳоят ба бемории яъне щитовидная железа мегӯянд, яъне зоб мегӯем мо ба тоҷикӣ. ҳамин беморро намегӯям, ҷоғар мегӯянд, чӣ мегӯянд. Ба ҳамин беморӣ махсус обҳои ҳамин ҷо фоида доштааст ва баъзе осоишгоҳҳо ҳамун махсус ҳамун бемории ҷоғарро табобат мекарданд ба воситаи ҳамун обҳои минералию, ба воситаи лою, ба воситаи бо баъзе аппаратҳо доштаанд. аммо зиёд дар ҳамин краснодарский край ман дидам зиёд осоишгоҳҳо, бениҳоят зиёд. Дар ҳар як қадам, дар ҳар як истгоҳ осоишгоҳҳои калон ва меҳмонхонаҳои ниҳоят зебо, тоза, озода. аз боло мебинем замина ба монанди қолин аст. бинед сабз, чӣ хел замина хушро шудгор карда, киштукор кардаанд. ҳама ин меҳнатталаб аст. меҳнати зиёд сарф мешавад. хонаҳои истиқоматиро бинед. дар ин ҷо дар наздикӣ баҳри ҳамин сиёҳ чорниморе хонаҳои баландошиёнаам ҳастанд, ҳавлиҳоам ҳастанд. ниҳоят нархи баланд аст, ба монанди нархи шаҳри Москав. бо сабаби ҳамин ҳавои тоза ё ки ҳамин баҳр бошад, нарх бениҳоят баланд, замини холиам баланд нархаш. аммо ҳавоаш бениҳоят ҳавои хуб аст. бениҳоят ҳавои хуб аст. ғайри ин нуқтаҳое ҳаст ки ҳамун лой, ҳамун гряз, ҳамун лои фоиданок худаш ҳамун пайдо шудааст. яъне баъд аз он ҷо гирифта бурда дар ҳамун курортҳо, осоишгоҳҳо ба мардум яъне истифода мебаранд барои табобат. махсус ҳамун нуқтаҳои худаш ҳаст. ҳар як шахс метавонад ки худаш ба ҳамун нуқта рафта, яъне 500 рубл метиҳад, 2 маротиба 3 маротиба аз он лои сиёҳ, аз он гряз истифода мебарад ва бо ҳамун ҷо об ҳаст, оббозӣ мекунад, оби гарм аст, оббозӣ карда баромада меравад. ба фикрам ки
дар осоишгоҳ рӯзе 1 маротиба ҳамун лоя истифода мебаранд, аммо дар вақте ки ҷои ҳамун нуқтаи худи ҳамун замине ки ҳамун лои ҳамун табобатӣ баромадааст, инсон агарам мумкин 2 маротиба 3 маротиба истифода баред. яъне ки ҳамун 500 рубл метиҳед, 1 маротиба ҳамун лоя аз сар то қадам мешакед, меистед, рафта обозӣ карда, каме истироҳат мекунед, каме дар лаби баҳр обозӣ мекунед. бо дуюмбора бо мешавад ки ҳамун лоя дар бадан шакед. ҳамин хел 2-3 маротиба такрор кардан мумкин. ниҳоят ин лой фоида дорад, ниҳоят. пӯсти инсонро ниҳоят зебо мегардонад ва саломатиро барқарор мекунад. дар Тоҷикистони мо ҳам ҳаст чунин лойҳо. Ман медонам дар осоишгоҳҳо, курортҳои мо ҳам ҳаст. Дар Шамбарӣ, дар Хоҷоби Гарм, дар Қайрақум, дар Зумрат ҳастанд. аммо ин лое ки дар ҳамин гирду атрофи ҳамин Краснодарский край ҳаст, ҳамин гирду атрофи баҳри сиёҳ, ин лой табиатан худаш пайдо шудааст, ҳамин хел аз замин зада баромадааст. дар асоси вулкан пайдо шудааст ё. аммо солҳои зиёд мардум аз ин лой, аз ин об истифода мебаранд. аз тамоми гӯшаву канори Русия ва дигар давлатҳо аз моҳи май сар карда, май, июн, июл, август, ан ҳамин моҳҳо ниҳоят зиёд ба саёҳат меоянд Краснодарский край. мисол ба Крим, ба Сочи, ба Анапа, ба ҳамин ҷойҳо, яъне ки баҳри сиёҳ ҳаст, лои табобатӣ дорад, обҳои минералӣ дорад. махсус бо дар ҳамин фасли гарми тобистон меоянд. бениҳоят фоидаи калон дорад. аммо ғайри ин, ҳаминро гуфтаниам ки тобистон каме нархҳо баланданд. масалан хонаи ҳавлӣ бошад ё ки меҳмонхона бошад ё ки хонаи иҷора бошад, каме нарх баланд мешавад ва баъди сентябр арзон мешавад. чунки зиёди мардум фарзандошон мактаб мехонанд, охири август мераванд, аз пайи фарзандошон мешаванд ва баъди ҳамин сентябр сар шудан нарху наво арзонтар мешавад, чӣ дар иҷора, чӣ дар ҷойҳои табобат. мардум ки кам шуд, нарх арзон мешавад. нафароне ки агар дар баҳр обозӣ кардан нахоҳанд, фақат барои табобат биёянд, метавонанд ки баъди август биянд, аз сентябр сар карда. сентябр, октябр, ноябр онҳо фақат омада дар ҳамон осоишгоҳ, яъне ҳам санаторияҳо, фақат табобат мегиранд. табобати бисёртар ҳамон лойро, грязро қабул мекунанд, аз обҳои минералӣ истифода мебаранд, яъне маҳси бадан, иглотерапия, дигар намуди ҳамон аппаратҳои гуногун аст барои ҳар як беморӣ. инҷо тавсия медиҳанд духтуро, истифода мебаранд. аммо нафароне ки мехоҳанд ки дар баҳр обозӣ кунанд, айни ҳол оби баҳр 25-26 дараҷа гарм аст, ҳамин оби баҳри сиёҳ. нафароне ки обозӣ кардан мехоҳанд, онҳо ҳатман моҳи май, июн, июл, август бояд бошанд. баъди август аллакай дар баҳр обозӣ кардан на он қадар хуб аст. ана самолёти мо ҳам наздик ба фурудгоҳи Краснодар шуда истодааст, яъне ба поён фуруд омада истодааст. ин қадар заминҳои васеъ, ҳама сабз, зебо,
ҷангалҳоро бинед. мана инҷо фурудгоҳи шаҳри Краснодар аст. аэропорт. аз ҳамин ҷо мебароед такси пур, троллейбус, такси, автобус, маршрутка ба куҷое хоҳед рафтан мегиред. нафароне ки агар такси хоҳед, такси, нафароне ки хоҳед ки аз автовокзал ё ки ЖД вокзали ЖД ба дигар шаҳрҳо равед, бо аз ин ҷо шишта ба ҳамун автовокзали Краснодар меравед. аз он ҷо баъд автобусҳо ба тамоми шаҳрҳо, ноҳияҳои дурдасту наздик мераванд. мана инҷо вокзали ЖД, яъне роҳи оҳан, шаҳри Краснодар, роҳи оҳан. аз ин тараф роҳи оҳан, аз ин тарафаш автовокзал, ҷое ки автобусҳо ба шаҳрҳои дур дур мераванд аз ҳамин шаҳри Краснодар. яъне ҳамун ЖД вокзал, автовокзал дар як ҷо ҳастанд. ин тараф автовокзал, аз он тараф поездҳо мераванд, қатораҳо мераванд. аз ин тараф автобусҳо, ҷои билетгирӣ, ҷои чиптахарӣ. шаҳри Краснодар. саломат бошед, дар амони худованд бошед. ин қисми як аст ва ба куҷое ки равем, дар куҷое ки дар саёҳат бошем, дар тамошо бошем, ҳатман ба навор мегирам, дар ютуб мемонам. тамошо кунед, бо мо бошед. ба канали Ширин Иброн ва Қоқшинос обуна шавед.